ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, мухлисони барномаи Чашмаи умед. Умедворам ки ин дарсе ки мо метиҳем ва умедворам ки илме ки дар ин барномаи Чашмаи умед шумо гӯш мекунед ба шумо, ба тамоми аҳли оилатон, ба хештаборотон фоида мебиёрад. ҳар як дарсе ки ман мегӯям, ҳар якти ҳамин дарсҳо мақсади асосиш он аст ки ҳамон соҳае ки ман гап мезанам, шумо ҳамон соҳаба мутахассис шуда кор кардан тавонед, ҳамон соҳаба шахси мӯътабар шудан тавонед. Якчанд намуди бизнесҳо ман гуфта омадам то ба ин рӯз, бо дигар чизҳоша гуфта рафтан мегирам. имрӯз як чизи хубе мехоҳам ки ба шумо бо пешниҳод карда гап занам. Як чизи асосие ки барои ҳамаи ҷамъияти мо беҳад фоидаи калон мебиёрад, барои ҷамъияти мо як дигаргунии хуб месозад. Якташ ҳамин аст. ахотар набароред, агар ки шумо ҳис кардед ки ҳамин барномаи ман барои шумо зарурият дорад, барои шумо фоида мебиёрад, барои миллатамо фоида мебиёрад, барои сарзаминамо, шумо албатта дар таги ин барнома лайк мондана хотар набароред. Ё рафиқатон ба делитса кардан гиред, роя кунед ки ё рафиқатон хештаборотон бинед ин чиза баҳра барад. ҳар як ҳаракате ки ману шумо мекунем, агар ки камтарам ки баҳра барад як кас, мо бояд ки ин кора кунем, донем ки як инсонам ки ақаллан тақдираш дигар шудан метавонад ё як фоида мекунад аз ҳамин кори мо бояд ки ҳамон кора кунем. ҳамватанони азизу гиромӣ, ин дафъа мехоҳам ки ҳамин дар ҳамин барномаи Чашмаи умед дута чизи асосия гуфта гузарам. Ин ҳам барои давлатамо фоидаи калон дорад, ҳам барои халқамо фоидаи калон дорад. пеш аз оне ки дарса сар мекунам, дар ин бора гап мезанам, мехоҳам ки шумо, мана имрӯз ҳозир ман дарс дода истодам дар Душанбе, ман ҳамин одамое ки ҳозир пеш ман ба шистагӣ ҳастанд, ино ҳамаашон владелси бизнеса, як бор нишонати бачам, ҳамаи ҳамино владелси бизнесанд, дастотонро бардоред, нигоҳ кунед бачаҳо, салом алейк кунед, мардуми тамоми Тоҷикистон шумо мебинад, аз беруниҳо шумо мебинанд бачаҳо. Ва ин беҳад хуб аст, ино ҳамаашон ман орзу дорам ки ҳамин хел дар қабати ман соҳибкорҳо бисёр бошад, владелси бизнесҳо бисёр бошад, бизнесҳое ки фоидаовар бисёр бошад дар Тоҷикистони мо, дар ватани мо. Ино чӣ қадar бисёрша ҳамақа хуб ай. Чиба давлати бақувват ҳамон давлатест ки иқтисодиёти бақувват дошта бошад. Иқтисодиёти бақувват ин нишонаи бизнеси бақувват аст. То есть ин ҳосили бизнеси бақувват аст. Бизнеси бақувват ин ҳосили кадри бақувват аст, мутахассиси бақувват. А мутахассиси бақувват ин ҳосили халқи ба маърифат аст. Ина нигоҳ кунед. Давлати бақувват ҳамон давлате гуфта мешавад ки иқтисодиёташ бақувват бошад. Барое ки иқтисодиёти давлат бақувват шавад, бизнеси бақувват буданаш дар кор. барое ки бизнеси бақувват пайдо шавад, кадри бақувват буданаш, мутахассисои бақувват буданаш дар кор, профессионал буданаш дар кор. Мутахассиси бақувват айна халқи ба илм, халқи ба маърифат. Чӣ қадар халқамо ба соҳиби илм шавад, маърифат шавад, ҳама қадар мо мебинем ки охираш ҷамъиятамо дигар шуда рафтан мегирад, ҷамъиятамо пеш рафтан мегирад. барои ин кор ҳар як шахс бояд ки меҳнат кунад. сарфи назар шумо чӣ кора ҳастед, сарфи назар шумо кадом соҳа ба кор мекунед, шумо бизнесменед, шумо муаллимед, инженеред, духтуред, сарфи назар кадом соҳа ба кор мекунед. Имрӯз мехоҳам ки дута чӣ гум, муроҷиати ман ҳам дар бораи налог аст имрӯз, ҳам дар бораи тамоми соҳибкоро ҳаст. ҳозир имрӯза маслиҳате ки мегӯм дар ҳамин ду соҳа ба сухан мегӯм имрӯз. Якташ дар бораи налог, дуюмаш дар бораи соҳибкоро аст. муроҷиати ман муҳтарам раиси кумитаи налоги ҷумҳурияи Тоҷикистон Давлатзода Нусратулло Муқимба, медонам ки халқи мо беҳад меҳнати хуб карда истодааст, медонам ки давлатамон шароитҳои хуб бисёр сохта истодааст. муроҷиате ки ҳозир имрӯз гуфтаниам дар бораи чи аст? Ман яке аз шаҳрвари Тоҷикистон ҳастам, манам инн дорам, дигар давлатҳо кор мекунам. вақте ки дар дигар давлатҳо мо кор мекунем, ман як соҳаша гуфта мефурам, ҳозир мефаҳмед ҳамаатон мана. мисол, ман нависанда ҳастам, китобҳои ман дар тарафи дунё мебарад. вақте ки ман авторский гонорар ман ба метиҳад, ман ба мепурсад, ҳама авторский гонорар шумо налогоплательщики куҷо? агар ки налогоплательщики Тоҷикистон бошед, шумо справка мо ба биёред, ҳамон справка мо рои ҳамин справка карда шумо ба худатон ба гурзонем, худатон налогатона давлати худатон батиҳед, Тоҷикистон батиҳед. мисол, ё ки мегӯяд ки ё ки мо ҳамин налога вай ба дошта, давлати ҳамон Россия ба дошта, ё ки Америка ба дигар ҷо ба мо ҳамонҷо ба дошта, баъд вай шумо метиҳем, авторский гонорари шумо метиҳем. лекин ман намехоҳам ки ҳар соле ҳамин налоги ман дар Россия ё дар дигар давлатҳо монад. лично ман ин чиза намехоҳам. барои ҳамон
мо муроҷиат мекунем баъзан вақт ки ҳамон справка мо барои кунани вай ё справка менависанд тоҷикӣ ки вай расӣ қабулаш намекунад, ё справка барои ҳамон справка гам бо баъзе вақт намедонам ҳазору як барьер месозанд, умедвор мешавам чи намефаҳмам ман рости гап. Нек ман шаҳрванд ки ҳастам, ман мехоҳам ки ҳамин налога ман дар дига ҷо натиҳам, дар Тоҷикистон тиҳам. Ман мисол соли гузашта зиёда аз 1 миллион рубле ман ба гонорар гузондан, а ҳамин 300 000 рубл ман дар Россия мондан. Ин таги $5000 мешавад. $5000 мумкин ки бо 20 та муаллима оила каша метиҳад ё 30 та муаллима, ё ки вая мисол гӯем ҳар як муҳтоҷманда, мисол инвалида пенсияша метиҳад як каса як чизаша. Барои ҳамон ман дилам месӯзад, гумон мекунам ки ман якта тоқа нестам, ранги ман барои бачаҳо мумкин бисёртар бошанд. Гумон мекунам ки ҳамин муроҷиати ман якта муҳтарам роҳбари кумитаи налог ба нест, тамоми одамое ки налог ба кор мекунедтон, тамоми шахсе ки ҳамин чи ба кор карда истодетон, илтимос ҳамин вақте ки ягон кас мебиёдтон, ҳамин шаҳрвандтое ки берун кор мекунад биёдтон гӯ ки ҳамин хел ман ба справка ти, шумо ҳавая тиетон аста аста ҳавая овардан гирад. Ин як сарчашмаи даромад барои мардуми мо, барои давлата мо даромади хуб мешавад. Чӣ ба? Нигоҳ кунед. Ман бар ин бо бизнесмено ҳаст. Мисол ҳозир ман фақат як соҳаша гуфтам, мисол соҳаи авторский гонорар ма гуфтам. Бо бизнесмен ҳаст. Вақте ки мо дивиденд мегирем, хай баъзе бизнесҳо дивиденд сари вақт намегирӣ, реинвеститсия мекунӣ ки бизнес ба қувва шавад. Не баъзе вақт вақте ки дивиденд мегирем, ҳамон давлатҳо мегӯяд ки ҳамин налогата мо дорем, ё ки давлати худат ба метӣ. Ман мехоҳам ки ҳамон давлати худам батиҳам. ҳамон муддат бам бо ҳамин справка дар кор мешавад. аз шумо ҳамон справка тиед халқба, халқи мо ҳамона мардуме ки дар давлатҳои бегуна гашта истодааст, вақте ки ҳамон дивидендиша мегирад вай, он ҷоба ки бисёр чи ки автоматизатсия шудагӣ, бели бухгалтерия бисёр ҷоба ки ҳаст, ва ё ҳамон дивидендиша биёрад ҳукумати мо ба, вай фоидаш мо ба бисёртар мешавад. Ман гумон мекунам ки ҳамин ман бар ино камаш ба набошад 10,000 та одам ҳаст. Камаш ба ман бар ино аз Тоҷикистон бизнесмен будаги дар дигар давлатҳо дивидендаша мегирад, аз сабабе ки намехоҳад ки ҳамин давлатоз кунаду кори зиёдатӣ накунад, намехоҳад ки ҳамин справка биёр, ин бар вай биёр, камаш ба мумкин ки $1 миллион ҳамин налоги мо ба даромад мешавад. Ин як чизи беҳад чизи асосие ки аст ки мехоҳам ки ин як сарчашмаи даромад мешавад бо ҳамон пенсионеро, бо ҳамон сағиро кабиро, ҳамон вай ба коргаре ки муаллим аст, духтур аст ки ҳамин қадар ҳамин вақти карантин азобҳо кашида бешуро мардум кор кардан. дуюм чизе ки мехоҳам ки гум соҳибкорои азиз ба соҳибкорои ҳамон мардуме ки берун аз Тоҷикистон кор мекунед, мардуме ки дар дигар давлатҳо ҳастед, дар дигар давлатҳо кор мекунед, ҳамватанои азиз, салакак баъзе вақт неудобства мешавад ҳамин справкоя гирифтан ё ки вай ҳамин ба тамбалӣ накунед. Манам мисол 2 сол пеш аз ин ҳамин 1-2 бор ҳамин справка пурсидам, вақте ки ҳамин хеле барьерҳо кардам, ман ба мисол ҳамин баъзе ҳамин коргарои налогу справка вақташ барои накардан, коргаром рафтан 2 бор 3 бор надодан, ё ки чӣ гуфтан, ё тоҷикӣ навистан. Манам сари қар гуфтам ки ҳамон ваке ҳамон расиба монданги гуфтам мон расино ба намефорад ҳамин хел. Чунки ман баъзе вақт асабӣ мешед, баъзе ҳамин хеле мушкило ман. Мумкин ки шумо ҳамин чизо ба во мехӯред, неки ман гумон мекунам ки ману шумо бояд ки ин чиза фаҳмем акун. Вақташ омодаги ай. Ману шумо бояд ин чиза фаҳмем ки як одам ин давлат нест, як одам ин миллат нест. Ба сабаби якта ҳамон коргари кумитет ё вай ки мекунад ки шумо ба мумкин вай сухтан шумо нафаҳмед, ё ки дигаргунӣ шуд, ё ки дилнишин накардед якдигар ба сабаби вай аз ватан даст накашедтон. Ҳамаотон агар ки ҳама мо ҳамин кора кунем, ман гарантия метавам ки камаш ба $1 миллион бо буҷети мо ба дохил мешавад. Ин фоиди халқи мо ҳаст. Ҳамина шумо серавно дода истодетон давлатҳои бегона ба. Серавно ҳамон налога дошта баъд шумо ба дивидендҳотон додан аст бизнесотон ба. Ҳавая шумо ҳамин ҷо биёред, шумо ягон чи бой наметиҳед. ҳава чием ҳамонҷо ба додан ва давлатҳо баробар пешрафтаги ватани худ мо пешрафт беҳтар ку шумо ягон чи бой наметиҳед, абсолютно ягон чи не ки худ ватани мо ба биёд ҳамон чи вай беҳтартар вай хубтатар чибаки гандаю нағз имрӯз агар шумо мошинсавор бошед дар давлати бегунам ки вақташ ба кӯчи ҳамин сарзамини ҳамин ҷо ба калон шудедон ҳамин ҷо ба ҳамон муаллиме ки шумо дарс дод шумо доно шудед шумо тавона шудед имрӯз ҳавай пенсионерай ҳамон муаллимам ки имрӯз пенсионер аст ки ҳамон пенсияш мумкин ки зиндагиш нагузашта истодай шумо бовар кунед ин гапи ман шӯхӣ нест бояд ки ману шумо фаҳмем ману шумо бояд ки дилсӯзи ҷамъият бошем
ҳамин хел буданаш дар кор. қоидаи ҳаёт ҳамин хел аст. Зиндагӣ мазмунаш ҳамин аст. ина ягон кас пределат кардан наметавад, дигаргун кардан наметавад. Ману шумо бояд ина фаҳмему, ҳамона қабул кунем, қабул дорем. Мумкин суханои ман бисёри шумо боз маъқул намешавад. Вай кори шумо, вай фаҳмиши шумо, баъзе шумо ба хайқ ақли шумо ҳамон, вай кори шумо ҳамон. Не ки ман гумон мекунам ки мо ҳамамо бояд ин кора кунем. Чӣ мамун даромадотуна дивидендҳои налоге ки дивиденд медорад дига давлатҳо ба ин гуфтаги ман фақат барои ки барои ҳамон бизнесменое ки бизнес дорядтун чӣ доред дар дига давлатҳо серавно шумо ҳамон налог аз дивиденд додане дига давлатҳо ба агар кава шумо ҳамиҷа саҳлакак ҳамин як бору ду бор меҳнат кунед ҳамиҷа справка гиред бурда нишон диҳед ки ман налогоплательщик Тоҷикистон. Ман намегум одамое ки шумо гражданин Тоҷикистон набошед, ман ҳечи гуфта наметавонам. Шумо гражданин Россия, Канада, Америка бошед, вай гапи дига. Не ки вақте ки шумо паспорт тоҷики доред, гражданин тоҷики доред, вай шумо мепурсад. Албатта мепурсад. Шумо куҷо ба налогатон метиҳед. Шумо га гӯед ки ман мехоҳам ки ватани худам батиҳам, шумо ягон кас препятство кардан наметавад. Овардаед ҳамин давлати худам тиҳед вай беҳтар. Сеюми муроҷиати ман тамоми бизнесменое ки ҳаст дар худи Тоҷикистон кор мекунанд дигар ҷоҳо. Ҳамватанои азиз, манам бисёр одам мепурсад, маълим чӣ хел кунам ки бизнесам соз шавад, чӣ хел кунам ки бизнесам пеш барад. Ҳамин ҳаёт қонуни худаш аст. ҳамон қонун агар ки шумо итоат кунед кортон пеш мерад, ноитоат накунед кор пеш намерад. Чӣ хел кардан дар кор? Чӣ хел? Якум тозакор шавед, покизакор бошед, ҳалолкор бошед. Ин беҳад зарур. Ин чӣ гуфта гап тозакор бошед, покизакор бошед. Ҳар як коре ки мекунед, ҳамон ин сарфи назар кадоми соҳаи ҳаётатон баҳай, ҳамона таҳти роҳбарии ҳамин Қуръон кунеду ҳам суннат кунед. Агар шумо ҳамона худатон бар руководители кори худат, то есть раҳнамои кори худатон ҳамин Қуръона кунеду суннати пайғамбара, иншоаллоҳ ки кори шумо пок мешавад. Дарони беруни шумо тоза буданаш дар кор, ҳалолкор шавед. Ин якум коре ки ёд гирифтан дар кора. Тозакоре. Вақте ки одам ҳамина фаҳмид, под руководство ҳамин священникинига суннато кор кунад, кораш якдам ба пеш мебаравад. Дуюм коре ки кунед, профессионална кор кардана ёд гиред. Профессионална кор кардан дар кор. Чӣ хеле ки пештатар мекардед, ҳамин қадар результат ба овард. Ин зиёд результат наметиҳад. ҳамин гуфтаги чизам ҳамин қадар результат ба овард. Ай зиёд результат наметиҳад. Мисол 10 сол кор кардед ё 15 сол ё 20 сол бисуратон ҳамон соҳае ки кор кардед студед ҳамон ба овард, ҳамон илматон ҳамон ба овард. Далчага профессионал нашед, ҳавас зиёд шудан намешавад. Профессионална кор кардана ёд гиред. Ман чанд вақте ки мана мисол ҳамин Америка, Европа дигар ҷоба ки мегардам мебинам, у нас берут на работа своих, а они берут профессионале. Ин чӣ гуфта гап? Тоҷикишба ваё профессионала мегирад кор мекунад, аммо ба айни худи бошад. Ини худи бошад ба крайни мере дузди камтар мекунад мегӯям, ё ки проблемаш камтар мешавад мегӯям. На самом деле ага ҳамту диққат карда буред, ини худитуна гиред ҳамонаша ки профессионал шудан метавад ё ки профессионал ҳаст. Онеш ки профессионал нест, нагиред кор ба қати ва ҳамон хештабор ё рафиқатона монед. Агар не хеши нотавоне ки кор ба мегирад банкроттон мекунад. Азобтон метиҳад. Барои дуюм чизе ки мехоҳам ки фаҳмед, профессионална кор кардана ёд гиред. Ин яке аз беҳтарин чизи асосӣ аст. Профессионална кор кардана ёд гиред. Сеюмин чи? Законна кор кунед. ҳаме коре ки мекунед қонунӣ кор кунед. Аз қонун ягон бор берун набароед. ҳаме коратуна қонунӣ кунед. Мумкин ки шумо ҳамин налога дига чизо мегурезетун, ҳамин гурехтанатон мумкин ё $5,000 эконом мекунед як сол ба ё 20,000, намедонам. Миллион эконом намекунӣ ягон тету, ман ина точно намедонам. Ягонтат миллион эконом намекунӣ. Ҳамин гурехтани налога, гурехтани чӣ? 5,000, 20,000, 30,000 ё 50,000 агар эконом кунӣ, зато чиза бой метӣ? Аз даст метӣ возможности компанията миллиардни кардана. Ман хулоса ба омадам ки вақте ки бисёр омӯхта баромадам дигар компания дунё, хулоса ба омадам ки кадом компания метавонад ки 100 миллион, 200 миллион, миллиард нешудан. Ҳамон компания ки правилно кор карда истодай. Мана мисол аз куҷо ин чиза ман фаҳмидам. Манам гирифтаму дусета бизнес планно кардам, хостам ки инвестора хуб ба нишон диҳам. Инвесторам буд 140 миллион ба, дигараш буд 300 миллион доллар ба. Ман пешниҳод кардам. Аз сабабе ки баъзе чизҳо сари вақт 2 сол, 3 сол, 5 сол упаковка карда омадагӣ набуд, правилно коро сари вақт шудагиш набуд, отказ кардан. Ба хулоса ба омадам ки
کدوم کمپانی بقوت میشه، کدوم کمپانی با اینوستر میبیاد و با حضور پول مونده میبرود. چی با تاجیکستان با اینوستر میبیان همه قدر زحمت میکشه دمی حکومت ما 1001 تا میرو فرمو تشکیل میکنن، اینوستر میبیان یک کپیک نمیمونن، یک کپیک نمونده برآمده میبرند. چی با و اینوستیسیه که مثلا کانی طلای و کانی چیزا میشه و اینوستیسیه نه و просто خریده برفته است داد و من اینوستیسیه حساب نمیکنم. چی با که اینوستیسیه نه ما این فروختن لوبوی ما میتویم، لوبوی ما کندن فایده فروختن میشد و اینوستیسیه پشتی نه. بسیار بیزنسمنای ما پروژه میخواد کند، چی خواهد میخواد کند و یا نمیبیاد. چی با که همون بیزنسای ما پریاد که ندارد، بیزنسای ما ریال نیست، سیستم ندارد و اینوستر میترسد. برای همون من گفتنیم که چی با شما اگر که خواهید که همین بیزنسایی که شما دارید، همین اینوستیسیون کلیمات، مقصد من چیه؟ در جامعه ما، در همین توای ما، فرمت جامعه ما، اینوستیسیون کلیمات فقط بیزنسمن ساختنش در کار. چرا که این کی به در کاره؟ شما به در کاره. اینوستیسیون کلیمات اگر شما روی همین کاغذهای وای گرفته ببینید، قانونای ما گرفته ببینید، قانونای تاجیکستان بسیار قانونای خوب داریم. باور کنید بسیار قانونای خوب داریم. من دیگه دولت‌ها بسیار گشته دیده هستم. ما در قانون ما بسیار قانون خوب داریم. نه که مردم ما همون قانون با یا استفاده نمی‌کنه یا باور ندارد. چقدر که می قرآن میخواند و نه که زندگی با دیگه خیلی زندگی میکند، کوچه به من دیگه خیلی میکند، همون قانون میخواند و بسیارش اطاعت نمیکند. برای همون گمان میکند که اینا کردن قین، اینا کردن نمیشه. نه میشه، چی نمیشه؟ یک کس کند، دو کس کند، سه کس کند، پنج کس کند، آسته جامعه ما شدن میگرد. ما همین درسمو با همین مقصد داده استودیم. با همین مقصد میبیم همین وطن با همین مقصد که همین کلیمت این همین اتمسفر محیط همین وای دیگر شود، محیط سرمایه گذاری، محیط اقتصادی ما اینا کردن ما در کار. اینا همه وظیفه دارست که کنند. چون که پگاه فردا پیش ما فرزند با همه من و شما جوابگاریم، پیش همه با جوابگاریم، پیش ملت با پیش وطن با همه ما جوابگاریم. اینا من و شما باید که کنیم. این یکی از چیز بهترینه که من شما گفتن هستم. حرکت کنید که ها بالانسировать کرده نکرده، حرکت کنید که налогатуна تیه налогатуна کمپانیاتون حرکت کنید که بیل قطعی کار کنید، چورن بخاطر کار نکنید، آسته په بیلمو کار کنید. با تکرار میکنم برای 5000 10000 20000 30000 اکونوم میکنیدون، نه که کمپانی میلیارد نساختن با شانس بای میتید. این فکرانه کم بغلی این همین فکرانه که همین چی گم شما با که من نفهمم، فکرانه هست که آدم گمان میکند که من مثال این بمونند دهقانی هست که دهقان از تخم دزدی میکنه، از تخمی که زمین میشنوند با جای که همون 1 هکتار به مثال گویم اگه که 200 کیلو باید شنوند میگوید بیا همین 50 کیلو شنون بسش و شما زمین فریب که کرده زمین شما حاصل نمیتید. من اینا ابراز دهقان قطعی گفتم، شما باشد ابراز بیزنسمن، همون ساحه خودتون بیزنس، همین کارا نکنید. تازه کار کردن یاد گیرید، پرزرشن کار کردن یاد گیرید، قانون قطعی کار کردن یاد گیرید. بعضی شما هاز میگوید که معلم تو اینجا بیزنس نداره، برای من گپ میگی. نه منم دارم، من کرده استودیم، من میکنم، من همین کارم قانونی میکنم. برای چی؟ برای که میخوام که اینجا من میلیون اینوستیسیون بیارم. برای من همین کارم من فوندامنتال نکردم میرم. این به حد ضرور. اگر شما خواهید که دیستیویتلنا همین خیلی شانس پیدا کنید که اینوستیسیون پیدا کنید، شانس پیدا کنید که کارتون پیش رود، این کار کردن در کار. همین خیلی کنید کارتون نقص شده میبرود. آنالوگ نگریزید. چبا که این ریسک نمون کم بغلوای. شما حاضر امروز اگر روید که بینید که اینترنت برفتگی شما رفتگی صغیر و کبیر است همونجا ها، представить کنید که همونجا با کمتر خوراک خریده آوردن. تصور کنید شما میتونید که همونجا یک коробка خوراکی و دوزید، یک коробка سوک است یا که یک خلطه گرنج است یا یک خلطه آرده. شما میتونید که همون درونی همون اینترنت دیدنید که همه صغیره و کبیر استود است، همون یک خلطهش دوزیده خونت بردن. میتونی همین کار کردن. انمون وقتی که آنالوگ میگریزی انوای دوزه حقیقمونای انمون اینوالید و پنسیونر و همه خیلی بسیاره. یگون وقت این کار نکنید. ما باید که این جامعیت تربیت کنیم. جامعیت ما لیچید کردن در کار. بالنویش خیلی بسیار
фикраш хом, дилаш ганда, нияташ пок не, худаш ҳамин хел гуфта гашта истодай. агар ки шумо дигар намешавед, як рӯз на як рӯз дар ҳамон нафсатон меғӯтед. одам ғарқ мешавад дар гуноҳаш. ғарқшавӣ як обба нест. одам як рӯз на як рӯз ғарқ мешавад дар гуноҳашу, дигар зиндагиша дигар кардан наметавад. чунки ҳама қадар ҳама шикастагиҳои зиндагӣ зиёд мешавад ки дигар шудан наметавад. шумо ғарқ мешавед камбудиҳои худатон ба, характери худатон ба. як рӯз на як рӯз дар роҳи нафсатон ғарқ мешавед. одами бадрашк як рӯз дар рашкаш ғарқ шуда мемурад, аз бахташ аз даст метиҳад. одами баднафс нафсаш ба ғарқ шуда мебуравад. баъзе шумо мумкин тоед гӯед ки хай ман налог метиҳам, неки ман мебинам ки ҳамон коргари налог ё коргари ҳукумат вай беҳич мошин соҳиби мошин шуда гаштааст. аз куҷо вай оиле ки вай? мана гӯш кун, гури ҳар ки ҷудо. пеши худованд ба ҳар кас карди худаш ба худаш ҷавоб мегӯд. судид накун дигароя, худо медонад. ҳар боре мана мепурсанд одамо, мегӯн ки шумо ин хел маслиҳат метиҳед, ман кунам, ман ба турӣ намегирад. ман мегӯм бачам худо медонад. ту бояд дигар шӣ, ман бояд дигар шам. ҳама дигар кардан ба меҳнат накунед, худатон дигар шавед. агар ки шумо ҳис кунед ки фаҳмед гуфтаги мана, худатон дигар шед, фикри дигаро накунед. дигаро як рӯз на рӯз худованд худаш инсоф диҳад. худатон барои ҳамин ободи хизмат кунед. баъд мебинед ки пеш ба рафтан мегирем. имрӯз мана ҳамин шогирдҳои ман бизнесменам, мана ҳамин пеши мана гӯш карданам. ман гум мекунам ки як рӯз на як рӯз манам фахр кунам дар бораи шумо бачаҳо. ман орзу дорам ки шумо қабати ман ба бизнесмен шавед ки вақте ки ман инвестор мебиёрам, як чӣ биёрам, реалне бинам ки бизнеси шумо соответствен мекунад. чӣ ба инвесторро намебиёд? 4 барьер дорад. ҳамин 4 барьера ман шумо нест карданамон дар кора. якум барьере ки ҳаст, систематон сохтагӣ нест. вақте ки шумо систематон сохтагӣ нест, вай инвестор беақл нест. одаме ки пулдор шудагай, вай азоб кашида пулдор шудагай. вай медонад ки кадом ин бизнес пул гум намешад, кадомаш ба система пула гардонда дода метод. унҷи ба ҷор ёрушиносбозӣ нест, рӯи хотире вай кунам нест. ин хеле гапо нест унҷи ба. хай рӯи хотире тағош кун, хай ин ба чӣ нағзай, ин намозхона, ин гапо нест пеши инвестор ба. инвестор мани шумо на хешта борем, не он касе. якум коре кан, система сохтан дар кор. дуюм, қонуни кор кунед он. қонуни кор кунед, инвестиция овардан осон мешад шумо ба. беҳад осон мешад. арӯи қонун кор кун, нишон дода метои кората. кората нишон дода метои, идеята нишон дода метои ва чотка. вақте ки во дид ки ту правилна кор кардани, ҷун гуфта ту дастгирӣ мекунам. ман медонам ин чиза. ман ина дидам ин чиза. тамоми ҷо ба дигар давлатҳо ба дидам ин чиза. сеюм, кадри бақувват надорем. вақте ки во мебурад, ба хотирам бай якта инвестор мана гуфт ки ман гуфт 6 моҳ будам Тоҷикистон, ман гуфт ягон проект наёфтам ки влажит кунам. чӣ ба гумага? Қазоқистон ба вожа влажит карда заводи фармасевт сохт. ҳамон одам 6 моҳ гуфт Тоҷикистон будам. ягон проект наёфтам ки гуфт влажит кунам. ман гуфтам чӣ ба? мегӯям ки чӣ қадр пул рай проект? мегӯ не, вай одамо фақат мехоҳад ки пули туя гирад, ва ё бизнес кардани не. ва фақат мехоҳад ки ту инвестор не, ту спонсор бошӣ. спонсор дига спонсор медоне ки спонсор ҳамоне ки ҳам ту пул метиҳад бевозврат. одама мегӯд ва ё ба инвестиция дар кор не, ва ё ба спонсор дар кор. ҳозир ҳамодам Қазоқистон фармасевтический сех сохта истода. сохта на уже. ин гапои ман шӯхӣ нест бачаҳо. сеюм чӣ гуфтам ман шумо ба? кадр. кадрои бақувват профессионал қати кор кунед, бас аст ин додари зану додари шу, додари хешу табора ҷамъ кардан. хай бас кунед ин кора. ин хел ба пеш наметоед, компания сохтан наметоед. додартон ҳамон ҷо бимонад ки ҳамон кора фаҳмад. ҳамон кора намефаҳмад, намонедаш. наоборот, ҳамон бизнеса созеду, кам ёрдамаш кунеду, қаттиш ёрдамаш кунед туй кунад, ёрдамаш кунед хона гирад, ёрдамаш кунед мошинаш гирифтед. вай беҳтар. чен вай гифта қаттитон, вай тот ҳамон кора кардан, шумоам азоб, вай бам азоб. шумо профессионал акове, кадри профессионал тайёр кардан дар кор. сохтан дар кор, кардан дар кор. чорумин чи? Технология. технология қати кор кунед. технология навтарина биёред. тамоми ҷоба. беҳад зарур аст ки инноватсия, технология.
шумо бояд ки ҳамон кори пешин кардага дигар хел карда наша ёд гиред, инноватсия овардан дар кор, технология овардан дар кор. ин беҳад зарур. Технологическая компания шед. вақте ки ҳамон инвестор бинад амин чизҳоя, якдамба шумо ба дастгирӣ мекунад. Чиба ки мо шароит дорем барои ин ҷамъият пеш бабурдан. мо шароити хуб дорем. Не ки аз сабабе ки кадр нест, бисёр коро қим мешад. ман худам бизнес карда дида истодам. чизе ки дар дигар давлатҳо дар 2 маҳ ман мекунам, инҷиба 1 сол ба шуда истода. 1 сол ба. инҷиба модели кори ҳамин хел будааст бачаҳо. рас ҳамин хела, ҳамин хел кардану мо дар кор. аз баҳри мақсад буромадан дар кор не, дилшикаста шудан дар кор не. баъзе чи медленно мерад, баъзе чи дер мерад, баъзе чи гум сари вақт намешавад. ин гуноҳи ягон кас не. ҳамин муҳит ҳамин хел шудагӣ. значи ҳамона аста карда тестатар ҷунбида пеш барафтан гиред. ин ҳамин чи муҳит ба вилият мекунад. ангура дида ранг мезанад. ин ҳамаш дигаргунӣ ба мебиёд. ҳамаш дигаргунӣ мебиёд. барои ҳама қадар ман орзу мекунам ки ҳами шумо бизнесмени хуб шавед. ҳамватанони азизи гиромӣ, чизе ки сухане ки ҳозир ҳамин гапа мегум, фақат ба як мақсад ин гапа ман мегум. ба мақсади пешравии ҷамъияти мо. ҷамъияти мо дигар шуд, ҳаёта мо дигар мешавад. ҳама ба осон мешавад зиндагӣ кардан. ҳамин 10 солаи оянда, 10 солаи оянда, ин як 10 солае ҳаст ки бовар кунед 3 баробар ё 5 баробари 30 солаи гузашта результат метиҳад. ман мехоҳам ки нафаҳметон шумо. ҳамин 10 солаи ҳозира мумкин 5 баробар, 10 баробари 30 солаи гузашта натиҷа тиҳад. чиба ки халқи мо уже дигар шуда истодааст, фаҳмиш ба омада истодааст, худи дунё дигар шуда истодааст. ҳамин чи вақташ омад, худо хоҳад нағз мешавад, акун беҳтар мешавад. барои ҳамон агар ки шумо дилсӯзи ҳамин ватан бошед, анамин записа тамоми ё рафиқат барои кун, тамоми бизнесмен барои кун, тамоми ё рафиқат ки берун давлатҳои берун ба кор мекунаду дивидендашо налогша дигаро ба доданай во барои кунетон. ино як дастгирӣ шавад ватани мо ба. ҳамин гапа мегум ба умеде ки умед дорам ки ман барин шумо ояндаи ҳамин ватан ба бовар доред. умед дорам ки ман барин ранг шумо меҳр доред барои ҳамин миллат. надошта бошед все равно як рӯз на як рӯз пеши виҷдонатон ҷавобаша метиҳед. баромон лайк кунед, комментарий ба нависед миниётона. хуб, дарсо ба иштирок кунед, бед хонед, профессионал шед, корхонаҳо созед. агар ки 100,000 та корхона инҷо шавад ки ҳамин ақаллан 10-таги ҷои кор дошта бошад, якдам ба иқтисодиёти мо пеш мебаравад бачаҳо. мо бисёр чизҳои хуб дорем. мана мисол даже ҳамон меваю сабзаводе ки мегӯем дорем, ҳаваям ҳаҷм надорем, объём нест. ман анализ карда баромадам, як гала ҳаминҷа ба холодильникое ки кардаги ҳастанд гирду гӯшаи канори Тоҷикистон холиа. ҳаҷм нест. ҳама мардикор нашавед, ҳама мардикорӣ накунед. омада ҳамин кор фармида кор карда даромад созед ҳамин чиз. наметавонед кардан бед дар ҳисоби ман нишон метам. ман лично ёд метиҳам. ман умрама ҳамин ба бахшидагӣ ман ҳамина карда истодиам. барои ҳамон омада кардану мо дар кор. ҳамватанони азизу гиромӣ, умедворам ки ин суҳбати ман як чи баҳра гирифтед, як чи фоида карданед худатон ба. худо ҳофизи шумо бошад. 100 сола шавед.